Ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали ютуби Савдо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Имрӯз 9 марти соли 2025 сол мо навор кардем бари шумо хонаи мо. Ана ин дом да қарор дорад. Доми 15 этажа. Хонаи мо дар 9 этаж қарор дорад, дорои 60 метри квадратӣ. дӯстони азиз, нафарое ки аз душанбе хона хоҳиш кардем, ҳамин хонаи моро бо диққат тамошо кунед, адресоро гӯш кунед, мо шуморо нишон медиҳем. боло тарафи бозори Меҳргон меравад. дӯстони азиз, ноҳияи Исмоили Сомониҷа. хоб ин поёнтарак бошад Ашанай, дар инҷа моҳикаи Малика. дӯстони азиз, инҷа моҳикаи Малика. хоб доми мо ҳамин домай дар 15 этажа дом дар 9 этаж қарор дорад, 60 метри квадратӣ. хулас хеле ки дар видео дидесен, ҷои обод, ҷои беҳтарин, тамоми шароитҳош қати муҳайё шудагии хона тамошо мекунем. навора бо диққат тамошо кунен, лайкҳоро бизанен, дар ҳамин канали мо подписация кунен. ма шумода плани хонаҳоро нишон медиҳам. рафти навора тамошо кунед дӯстони азиз. мерем тарафи хона. дӯстони азиз, бардороҷони азиз, мо дар 9 этаж қарор дорем. нигоҳ кунед, да? аз сиреза нигоҳ кунед. инҷа ноҳияи Исмоили Сомонӣ, пеши моҳикаи Малика, болотарак бозори Меҳргон, поёнтарак Ашан. ҳаминҷа қарор дорем. ина ҳамин адрес. қисмати дохили хонаро нишонтон медиҳем. бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. инҷа ҷои лифто, якум, дуюм лифт, ҳардуш кор мекунад. мо дар 9 мошиёна қарор дорем. доми 15 этажа. хонаи ҳамсояҳо. анаи хонаи мо. тамошо кунед. бисмиллаҳир-роҳманир-роҳим. хонаҳо ремонти фасони хушрӯи замонавӣ, холодильник, микроволновка. хоб об дар дохили хона, телевизори калон, потолоки зур, люси фасон, мебелоша бинед. ҳамин хонаи мебинен бояд дарҳол савдо карда шава бо нархи дастрас. ин хонаи мо. обши масоҳати 60 метри квадратӣ. метонен амира духона кунен, перегородка бигирен. бу тарафаш кори харидор. дӯстони азиз, лайко хати поддержка мекунем. ана инҷа ина дӯстони азиз, душ, ина об, мошинаи ҷамъашӯи ҳоҷатхона. беҳтарин шароит барои зиндагӣ кардан. касоне ки хоҳиши харидорӣ дорен, фақат занг мезанед аз номи канали ютуби Савдо ТВ. вақт охир ягон сум муомилаи осон мекунам. хоб нархи хона дӯстони азиз $70,000 ба суми тоҷикӣ. мақсад хитом бо бурорен дар рӯи экран бо суми тоҷикшони бурорем. хитом маслиҳат мекунем, ҳамроҳи соҳибон маслиҳат мекунем. ва дӯстон, мо гуфта намонад ки ҳамин комментарияҳои шумо ҷавоб ба кори мо мешавад. оё ҳамин хонаи мо ба ҳамин нарх арзанда ҳаст ё ин ки нестаи. ҳатман фикротон дар ҳамун комментария нависонед. чӣ хел мебинед ремонтҳо фасон, хушрӯи замонавӣ кардагай, фақат даромада зиндагӣ кардан мондагай. хона, замин, мошин, квартира, ягон мол маҳсулот барои фурӯши реклама бошад. агар дар ватсапи мо роӣ кунен, наворои бояд на рафта видеош мекунем, хитон сурату видеоша роӣ кунен.
реклама када дар кӯтоҳтарин муддат иншоаллоҳ савдо када метем. Савдо ТВ ки хона видео мекуна без посредник кор мекуна сон азиз. Чӣ нархи шумо мемонед ҳам хел рекламаш мекунед. Зинда бошен, сарбаланд бошен. Раҳмат ки моро тамошо мекунед. Барори кор дӯстон азиз.